Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 21 июли соли 2021 1000 рубл 151 сомонию 90 дирам ва $100 1132 сомонию 30 дирам. Дӯстони азиз, ҳаматона идои гузашта қатӣ. имрӯз пешкаши шумо 12 та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра ва хонаи бепулам ҳастай. ҳо бародаро, ягон фреб ё ки ягон шӯхӣ нестай. хонаи бепул ҳаст дар имрӯза навормон. барои ҳамин ҳатман набора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гофтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шуморо дар кор. бисёри бад гап намезанем, рафтем. якуб сар мекунем аз 6 сотих замин дар деҳаи Кахлон, шаҳри Ваҳдат. нархаш 60 000 сомонӣ мебошад ва боз арзон ҳам мешавад. духонага квартира бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои советӣ. хона ремонти нав дорад, бо ҳама шароитош медрои зиндагӣ мекунӣ. ҷойгир аст дар маркази шаҳраки Шуроб, 9 километр то шаҳри Исфарая, 30 минут ба маршрутка яъне. дар наздикиш 2 мактаб, 2 мағозаи хӯрокворӣ, садик, балница ва мактаби мусиқӣ. баъди ремонт дар хона ягонка зиндагӣ накардагиай. худи дом бошад дар ҳолати хуб қарор аст. якчанд рӯз пеш канализатсия ва кришаи дома алиш кардан, обам дорад. нархаш 80 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. якхонага квартира бо масоҳати 33 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои новостройка. худи дом аз 4 ошона иборат аст. об, свет ва канализатсияи шаҳрӣ, ҳуҷҷатош 100% техпаспорт дорад. хона коробкая, яъне бе ремонт, перегородкаш кардагиай. қарор аст дар поёни Саховат, яъне автоцентрда. нархаш 130 000 сомонӣ. марҳамат, суратҳои хонара бинед. ва дӯстони азиз, ҳамун хонаи бепули гуфтагимон як апа ба мо муроҷиат карда, ки ҳавлӣ дорад дар Чорякорон, ноҳияи Рӯдакӣ, канечкаи маршруткаи 26. ду дар хона ва на дар дарун шай ва хоҳиш мекунад, ки ягон оилаи бечора ва беҷо, ки дигар имконият надорад дар хонаш шинад, бепул хонаша нигоҳ кунад. ҳамин ягона условия ҳамин мебошад, ки ягон ҷоро нашкананд, ягон мисол кӯдак доштагӣ бошанд, ягон ҷоя бетартибу безеб накунанд ва пули света тиянд, ки би ҳамин оила қарздор нашавад. тамом дигар бепул зиндагӣ мекунанд. марҳамат, рақамошон дар рӯи экранай, муроҷиат кунед. фақат одамҳое ки дигар имконият надоранд ва сахт ниёзманди ҳамин чиз ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. якхонага квартира бо масоҳати 25 метри квадратӣ дар дуюмошонаи бинои советӣ. хона ремонти нав дорад ва ҷойгир аст дар кӯчаи Сирдаринский, шаҳри Хуҷанд, 50 метр дур аз гостиницаи Парламент. нархаш бошад ҳамагӣ 170 000 сомонӣ мебошад. алиш мешавад бо духонага дар маркази шаҳр ё ки дар 18 ва 19 микрорайон. якхонага квартира бо масоҳати 39 метри квадратӣ дар цоколни этаж. кадоме надонад цоколни этаж, ин таги якум ошонаи бинои новостройка, полуподвалш меган. хеле майдача трезачаҳо дорад. ремонти нав кардагиай
доми 33 А наздикии мактаби рақами 9 нархаш 167 000 сомонӣ ва боз арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе якхонага квартира бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 7 ошона иборат мешавад. айни ҳол сохмонаш рафтестай дар панҷум ошонаҳои сохмон хона коробка бе ремонт ва нархаш бошад 135 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад ва алишам мешавад. метавонем ба ҳазур вариантотона пешниҳод кунед. ҷойгир аст дар Нефтяник. касе надонад Нефтяник куҷояй? роҳ байни Душанбе ва Ваҳдат, ҳамин аз дарвозаи Душанбе як чанд километр поёнтар тарафи Ваҳдатда ҳамин Нефтяник ҳамин территория мебошад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар 3 сотиқ замин, 3 дар хона бо ремонт ҷойгир аст дар шаҳри Бохтар дар Маданият. срочна фурӯхта мешавад. нархаш 185 000 сомонӣ. алишам мешавад. метавонем ба ҳазур вариантотона пешниҳод кунем ва арзон ҳам мешавад. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. се сотиқ замин, 3 дар хона, ҳавлии фурӯшӣ нотамом, коробка, пӯшонидагӣ ва фундаменти кухня, ҳаммом ва авлохонаш рехтагиай. ҷойгир аст дар шаҳри Бохтар, деҳаи Биби Хуррам. аз шоҳроҳи Қурғонтепа яъне Бохтар ва Душанбе 200 метр дарун аст. аз сабаби зарурияти маблағ ба фурӯш мондагианд соҳиби ҳамин хона. нархаш 140 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе духонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои новостройка. хона падъабой, ремонташ тайёрай. ҷойгир аст пеши ҷамоати Чимтепа, поёни Гипразем. бо мошинам алиш мешавад. нархаш 180 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат якхонага бо масоҳати 33 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои новостройка. хона коробкаяй бе ремонт ва ҷойгир аст дар маркази шаҳри Ваҳдат. нархаш 125 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. аз ноҳияи Варзоб замин хоҳиш карданд. аз центраш мутаассифона аз центраш наёфтем, чиба ки беҳад қимат меистад, лекин марҳамат якта вариантай. 6 сотиқ замини дача дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Чангалак. дарахти мева дорад. замин пушти кӯли Душанбеда ҷойгир аст. айраи калон 2 километр дур то сари замина раи мошин ҳастак. нархаш 60 000 сомонӣ ва ин яке аз арзонтарин замин дар ноҳияи Варзоб ба ҳисоб меравад. аз территорияи танг шаҳри Душанбе хона хоҳиш кардан. ҳамқаша мегӯем ки территорияи танг Садбарг ин дуюм ҷо баъди центр меистад, баъди маркази шаҳри Душанбе. беҳад ҷои хубе ва нархи хонаҳоям дар инҷа беҳад баланд мебошад.
марҳамат яке аз арзонтарин хона дар ин территория, духонага квартира бо масоҳати 63 метри квадратӣ дар 16-ум ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 16 ошона иборат мешавад. хона коробкаи беремонт. айни ҳол сохтмони бино рафтеста, 1 сол пас дома месупоранд. дом худаш назди роҳ дай, айтрезаш танка мебинӣ. дар наздикиш супермаркети пайкар, мактаб, поликлиника ва ғайра. нархиш нархи охирай алишам намешавад 279 000 сомонӣ. ва ин чихеле ки қайд кардагӣ будем яке аз арзонтарин хона дар ин территория. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза набормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. То боздид, шумода барори кор.